салом ба кулли мухлисоне ки барномаи дар шабакаҳои иҷтимоиро пайгирӣ мекунанд. Фирдавси хурсанд бо топ хабарҳои варзишӣ имрӯз дар хидмати шумост. Рафтем. ҷанги навбатӣ дар фазои дохилии дастаи Барселона аз Лео Месси сар карда ҳама ду пой дар як мӯза зидди раҳбарияти бошгоҳ бархостанд. медонед барои чӣ? раҳбарияти бошгоҳи каталонӣ бо мақсади наҷоти буҷаи бошгоҳ хостааст маоши футболбозонро кам нею дертар бидиҳанд. ин дар ҳолест ки тобистони имсол раҳбарияти бошгоҳ ба хотири буҳрони умумиҷаҳонӣ аз футболбозонаш хост то маошашонро кам намоянд. онҳо ин корро тавассути Месси карда буданд, чун ба қавле Месси гапаш ба футболбозон мегузарад. онҳо розӣ шуданд ва аз баъри чанд фоизи маошашон гузаштанд. ин маосим низ бо оғоз гардани чемпионатҳо ки ҳамону мухлисон ба минбарҳо бар нагаштанд. раҳбарияти бошгоҳ хост то нисфи маоши бозингарон сари вақт не, балки дертар пардохт шавад. ин навбат нилӯнориҳо иқдоми раҳбариятро қабул накарданд ва баръакс зидди онҳо шӯр бардоштанд. футболбозони даста аз сабки Месси истифода бурда раҳбариятро тавассути факс огоҳ сохтанд ки ба ин иқдоми раҳбарият касе розӣ нест ба ҷуз Марк Андре Тер Штеген, Френки де Йонг ва Лангле. дар ин ҳуҷҷати равонкардаи бозингарон имзо нагузоштанд, чун намехоҳанд дар ҷанҷолҳои бошгоҳӣ ба қавле қуш бошанд. ин амали онҳо як чиро ба ёдам овард. дар мактаб ҳама мегӯрехт, баъд якду кас намегӯрехт ку онҳоро чӣ мегуфтем? футболбози рус қариб буд ё ба дастаи Барселона ё ба ПСЖ гузариш намояд. гап сари Александр Головин меравад. ҳоло ӯ дар дастаи Монако ҳунарнамоӣ мекунад ва ба гуфтаи агенти футболбоз Олег Артемов ин тобистон онҳо дар мавриди гузариши Головин ба дастаҳои Барселона ва ПСЖ гуфтугӯ доштанд. ӯ дар ин маврид гуфтааст ки ман рости гапро мегӯям. мо имсол бо дастаҳои ПСЖ ва Барселона гуфтугӯ доштем ки ба оҳистагӣ ҷараён мегирифт. аз дастаҳои англисӣ ягон пешниҳод набуд. мо ба дастаҳои дар боло зикр гардида як ин мавзӯъро муҳокима мекардем, аммо хулосаи дақиқ набуд. ҳоло Головин дар Монако аст ва шояд ки пешниҳодҳои нав ба миён ояд. аз ин рӯ ҳеҷ кас намедонад ки оянда чӣ мешавад. бо боварии том мегӯям ки Головин ҳоли ҳозир танҳо дар бораи Аврупо фикр мекунад ва ягон хел баргашт ба чемпионати Русия дар ҳушу хаёли мо нест, гуфтааст Олег Артемов, агенти футболбози рус. шумо бовар доред ки Головин ё ба ПСЖ ё ба Барселона гузариш мекунад? ман чӣ хеле ки агент гуфт ҳатто дар ҳушу хаёлам нест ки ӯ рӯзе ба ин дастаҳо меравад. ман ба баргашти Головин ба чемпионати Русия бовар дорам ва ба дил хоҳодам шарт хоҳам кард. имшаб дастаҳои Реал ва Шахтёр дар вохӯрии аввали даври гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ба қавле даст ба гиребон мешаванд. бозиҳои охири Реал бо ғолибияти онҳо шубҳа ворид месозад. болои сӯхта намакоб боз Рамос бозӣ кардан наметавонад, яъне корҳо ба қавле табоҳ аст. сармураббии дастаи Шахтёр Луиш Каштруро набуди Рамос ҳеҷ таъсире нагузошт ва ба шикасти дастааш омодагӣ мебинад. журналистон ӯро хотиррасон карданд ки Рамос бозӣ намекунад. медонед ӯ чӣ гуфт? Рамос бозӣ намекунад? инро шумо ҷиддӣ мегӯед? ин барои мо хуб аст, аммо дастаи Реал ба чунин мушкилотҳо парвое надоранд. онҳо ба ҷои ӯ бозингари дигари 50 миллионаро мебароранд. акнун вазъияти моро бинед ки чӣ хел аст. 9 бозингари мо ба сабаби гирифтор шудан ба коронавирус ба майдон намебароянд. дар бозии охир мо 7 бозингари 20 сола доштем ки таҷрибаи чунин рақобатҳоро надоранд, қайд кардааст сармураббии дастаи Шахтёр Луиш Каштру. баъд як мухлиси Реал дар ҷои шаҳр навиштааст ки муҳтарам сармураббӣ, шумо баҳона наҷӯед. ба қавли русҳо как буд таъмо 9 нафар бозингаратон мебуд ғолиб мешудед. Ҷастин Геҷи охирин пешгӯии худро дар мавриди рақобаташ бо Ҳабиб гуфт. ман ҳар гоҳе ки бо Ҳабиб вомехӯрдам пеши худ як бачаи хуб ва боахлоқро медидам. аммо навореро дидам ки Ҳабиб як бехонаро маҷбур мекунад ки бозуфишорӣ кунад то ба ӯ пул бидиҳад. ростӣ ин аз ҳад гузашт. кӯмак кардан мехоҳӣ, ҳамин хел кӯмак кун. чӣ лозим маҷбур кардан? ҳарчанд ман медонам ки ин корро барои шӯхӣ кард, аммо ба ман писанд наёмад. ман медонам ки ӯ бачаи хуб ва дар навбати худ ба қавле гизала аст. ман дар бораи мухлисони ӯ як асрори аҷиберо медонам. онҳо аз ҳама одамони ҷиддии сайёра ҳастанд, аммо онҳоро гирёндан хеле осон аст.
وقتی من حبیب رو محو میکنم بعد میبیند که در دنیا همون روز میان مخلصان حبیب ماتم اعلان میشود. ما پیشکی رقابت‌های او رو تماشا نکردیم چون من همه رقابت‌های او رو دیدم، چون که من مخلص اشهدی حبیب هستم. اگر حبیب فکر دارد که رقابت ما در پارتر میگذرد اشتباه میکند. من 100% باور دارم که هم در پارتر و هم در رقابت راستا او از من یک زینه پایان است. خلاص شام 24 اکتبر در ابودابی خونریزی میشود. گفته از جاستین گیجی. شما باور دارید که گیجی حبیب رو میزند؟ گیجی این گپا رو خیلی شد میگوید، اما من باور ندارم. رکورد نوبتی لیونل مسی. ارژنتینی 16 سال است که پیهم در مسابقه لیگ چمپیون‌ها گل میزند. بازی دسته‌های بارسلونا و فرانسواروش را در دوره بازی‌های دور گروهی لیگ چمپیون‌ها دیدید. بارسلونا در خانه خود دسته ونگریگی را گلباران کرد و مسی اولین شده توسط پنالتی حساب بازی را باز نمود. خلاص کاتالونیا 5 گل زدند و از توری دروازه خود یک مرتبه توپ را بیرون آوردند. خلاص با این کاپیتان دسته لیونل مسی رکورد نوبتی خود را گذاشت. این ادامه رکوردهای بازیگر سیاره دیگر است که ادامه دارد. وزیر ورزش ایتالیا وینچنزو سپادافورا باز ضد رونالدو به قول جنگ اعلان کرد. چهره رونالدو با گفت خودم با همین مردک معقول نشد. قریب هر روز درباره او حرف میزند. این نوبت گفته است که چمپیون های بزرگ خود را از دیگران بالا میگیرند. وقتی رونالدو هنگامی با پرتغال رفتن پروتکل اوید با کرونا ویروس را ویران کرد، مقابل دسته یوونتوس پرونده باز شد. چمپیون ها باید نمونه عبرت باشند. اندره انلی از این قرار ملال شده است. من به او میگم که با جای پشتی گرفتن خوبترش قاعده ها را رعایت نمایند تا فوتبال به خطر باشد، گفته است وزیر ورزش ایتالیا. از یک جهت همین مردک هم راست میگوید. او رونالدو شد گفته با همه چی اجازت دارد. شاید همین عمل او باعث مرگ صدها نفر گردد. با همین تمام، تا دیدار، خیر.